дуруди зиёд дӯстони азизи ман, умедворам тансиҳату солим ҳастед. канун мо барои идома додани филми деҳотӣ дар рафти сабтҳо қарор дорем. инчунин хотиррасони шумо мекунам ки як киноклипи дигар пешкаши шумо мекардем бо номи талоқ буд. онро низ насиб карда бошад, агар нақша дорам ки қисмати аввалашро пагоҳ пешкаши шумо кунам. намедонам то чӣ андоза қабул месозед, лекин умедворам ки камам бошад ё хатогиам дошта бошад, ба шумо писанд меояд. дӯстони азиз, ҳар як хатогие ки шумо дар комментария барои мо менависед, моро пурзуртар мекунад. умедворам ки анҳамин навиштаҷотро идома медиҳед ва ҳар як хатогии моро ба мо якояк гам мезанед. худо нигаҳбони якояки шумо бошад. барори кор.